салом бародарони азиз. ин қисса дар ҳақиқат рӯй додааст. То охир гӯш кунед, хеле қиссаи ибратнок аст. писар чун ҳар вақта саҳар аз хоб хеста ба кор рафтанӣ мешавад. худаш аз хоб хеста намехоҳад арӯси ҳомилаи худро бедор кунад, зеро ӯ бегоҳи дароз дард кашида хоб нарафта буд. писар дар хона оҳиста оҳиста қадам монда либосҳояшро пӯшид ва мехост ба кор рафта он ҷо хӯроки саҳарашро хӯрад. дигар саҳарҳо чунин набуд. ҳамсараш либосҳои ӯро дарзмол карда хӯрок мепӯхт. писар либосҳояшро пӯшида ба мошини вайронае ки бо қарз харида буд менишинад. модараш ки барои намози бомдодӣ аз хоб хеста буд бо ханда мегӯяд: ҳа бачам, ин саҳар дуо намегирӣ, куҷо гурехта меравӣ? писар ҷавоб медиҳад: шаби дароз Омина хоб накард. ман ҳам хоби бароҳат нарафтам. фаромӯш кардам. гӯё Оминаро дарди зоидан қапида буд. майлаш, ман рафтам гуфту мошинро ба кор дароварда аз дарвоза берун шуд. дар роҳ аз бонк ба ӯ занг заданд. аз қарзҳои тӯи ӯ ҳоло ҳам ним зиёдаш монда буд. ҳар моҳ аз маош нимашро ба онҳо медод. писар дар қарз ғутида буд, аммо ба корманди бонк ваъда дод ки то бегоҳ моҳонаи қарзашро пардохт мекунад. дар роҳ дар ҳамин бора фикр мекард ки модараш ба ӯ занг зад: бачам, зуд хона биё ки Омина саломатиаш хуб нест, ба беморхона мебарем. писар рангу рӯяш парид ва гӯё ӯро ток зада бошад, зеро Оминаро бештар аз ҷонаш дӯст медошт. дар роҳ гирья гулӯгираш кард. аз як тараф дар бораи кӯдакаш фикр мекард, аз як тараф дар бораи ҳамсари зебояш. баъд аз якчанд дақиқа ба хона ҳозир шуд. Оминаро ба мошин бор карда бо модараш ба тарафи беморхона ҳай кард. дар роҳ ба модараш мегуфт: оча, ман Оминаро гуфтам ки биё ба духтур меравем, негуфта буд. охир чанд рӯз пеш ҳам бемор шуда буд. хайр, иншааллоҳ ҳамааш хуб мешавад. онҳо ба беморхона расиданд. зуд духтурҳо ӯро гирифта ба беморхона дароварданд. писар дар ҷояш рост намеистод. ба ин тараф ба он тараф ҳаракат мекард. дар бадии кор аз бонк зангаш мезаданд. телефонро бардошта: шумо безор кардед охир, ҳамон пулро мегузаронам ва ҳеҷ куҷо намегурезам ку, гуфта телефонро хомӯш кард. ногаҳон як духтур аз ҳуҷра баромада ба тарафи онҳо хандида омад ва гуфт: табрик мекунем, шумо соҳиби писар шудед. писар ҳайрон шуд ва ба пушташ нигоҳ кард. ҳеҷ кас нест. шумо маро табрик доред? ҳайрон шуда аз духтур пурсид. бале, шумо соҳиби писар шудед, ман неку, гуфт духтур. писар ба модараш занг зада ҷиғ зад. модараш низ ки дар мағоза буд, зуд ба назди онҳо омад. духтур ҳоло ҳам интизор буд ки барои хушхабар тӯҳфа мегирад. модараш омада ба духтур гуфт: духтарҷон, шумо хато кардед ё шӯхӣ карда истодаед. мо нав 4 моҳ пеш тӯй доштем. духтур зуд ба ҳуҷра даромада як дафтарро овард. дар дафтарча ному насаби Омина ва чандмоҳа будани кӯдак буд. кӯдак норасид не, дар вақташ таваллуд шудааст ва кӯдаки солиму пухтаи 9 моҳа аст. писар дафтарро дида сари худро дошта гуфт: оча, дар ин ҷо чӣ гап аст? ин кӯдак аз кӣ аст? духтур, 4 моҳа келин метавонад таваллуд кунад? гуфту аз беморхона берун шуд. модараш ба қудоҳояш занг зада гуфт ки омада духтарашонро аз беморхона баранд ва худаш низ ба хона рафт. шаб писар ба хона наомад. модар ба ҳуҷраи ӯ даромада дид ки ҳамаи либосҳояшро ҷамъ карда рафтааст. ашк дар чашмони модар ҷорӣ шуд. чашмаш ба бозичаҳо бархӯрд ки писараш барои фарзанди ояндааш бо ҳавас харида буд. модар дар ҷояш нишаст ки ба телефон занг омад. ҷавоб дод ки писараш аст. писар бо овози гирифта гуфт: оча, ман дигар тоқати ба он хона даромаданро надорам. баъд аз 3 соат парвоз дорам. меравам аз Тоҷикистон. дилам монд. писарро низ ба Русия гусел карданд. ҳоло ӯ ҳар моҳ 300 сомони пули алимент месупорад ва то ҳол пули қарзи тӯяшро пурра надодааст. охири қисса. муаллифи қисса хунд.